шаҳрвандони Ӯзбекистон ва Қирғизистонро тавассути шабакаи иҷтимоӣ зери пардаи эълони ҷойҳои кори холӣ дар ширкатҳои посбонӣ ба ширкати хусусии низомии Вагнер барои ҷанг дар Украина ҷалб карда истоданд. Хабар медиҳад маркази таҳқиқотии журналистӣ Media Hub. Совсем недавно на крупных кыргызских пабликах тавре дар тафтишот зикр гардид, таи чанд ҳафтаи охир дар бахшҳои шабакаҳои иҷтимоии қирғизӣ ва ӯзбекӣ таблиғҳои кор дар ширкатҳои хусусии посбонии Русия пайдо шуданд. дар эълонҳо гуфта мешавад, ки маоши моҳона дар чунин ширкатҳо 100 000 рубли русӣ аст. Илова бар ин, корфармо ӯҳдадор мешавад, ки хароҷоти марбут ба вуруди шаҳрвандони Ӯзбекистон ва Қирғизистон ба Русияро пардохт кунад. Добрый день. На данный момент набор на вакансию охранников ЧОП временно приостановлен из-за обстоятельств. вақте ки рӯзноманигорони Media Hub ба рақами телефонӣ дар реклам оварда шуда ба тамос баромаданд, шахсе ба тамос баромада гуфт, ки ширкати хусусии посбонӣ дар ҳоли ҳозир бо сабаби тағйири нақшаҳо ҷалб карда намешаванд, аммо афзуд, ки одамон барои ширкат дар амалиёти вижа дар Украина ҷалб карда мешаванд. онҳо дар як моҳ 240 000 рубл пешниҳод карданд. ҷадвали корӣ зиёда аз 4 моҳ буд. дар бораи омодагии ҳарбӣ напурсиданд. онҳо ҳатто шахсони дорои собиқаи ҷиноятиро қабул мекунанд, ба шарте ки онҳо шаҳрвандони Иттиҳоди Аврупо ва НАТО набошанд. барои хидмати зиёда аз 6 моҳ шакли соддашудаи гирифтани шаҳрвандии Русия пешбинӣ шудааст. муҳимтар аз ҳама, онҳо менависанд, ки даъватшаванда вазифаҳоро дар минтақаҳои амалиёти махсус дар Украина иҷро мекунад ва ширкат ба манфиати вазорати дифои Русия кор мекунад. дар сурати осеб гирифтан ҷубронпулӣ пешбинӣ нашудааст, гуфта мешавад дар тафтишоти рӯзноманигорон. агар шахс барои рафтан ба Украина розӣ шавад, корфармо аз ӯ талаб мекунад, ки ҳама аккаунтҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ дорад нест кунад. на смартфон, балки ба ҷои он телефони тугмадор бе камера истифода мебарад. To'g'ri, yurtdamiz. Shu nima niyatda kelgan bo'lsa, shunday niyatlarda yurganimiz yaxshi. Ukraina bilan urush bo'lishiga men qarshiman. ҷалби фаъоли шаҳрвандони кишварҳои Осиёи Марказӣ аз оғози ҳамлаи Русия ба Украина тавассути сохторҳои мухталиф дар саросари Федератсияи Русия идома дорад. Вы видите, что есть люди, которые хотят на добровольной основе, тем более не за деньги, приехать и оказать помощь людям, проживающим на Донбассе. Ну что же, надо и пойти.